рушди соҳаи тандурустӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳо ба шаҳрвандон ва ба ин васила нигоҳ доштани саломатии миллат ки боигарии асосии давлат маҳсуб мешавад дар маркази таваҷҷӯҳи сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат қарор дорад, тавре ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба маҷлиси олӣ изҳор доштанд, рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи солимии аҳолӣ ки яке аз бахшҳои муҳим мебошад, минбаъд низ ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати Тоҷикистон боқӣ мемонад. Бо бовари комил гуфтан мумкин аст ки дар даврони соҳибистиқлолӣ соҳаи мазкур бо суръати баланд рушд намуд ва як қатор дигаргуниҳои назаррас ба вуҷуд омаданд. Ҳоло дар кишвар муассисаҳои зиёди тандурустӣ фаъолият мекунанд ки бо навтарин таҷҳизоти техникӣ муҷаҳҳаз мебошанд. Яке аз онҳо муассисаи давлатии Маркази миллии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон мебошад. хурсандибахш аст ки мутахассисони мо бо истифода аз ин имкониятҳои фароҳамовардаи давлату ҳукумат ба рушди илми тибби тоҷик такони ҷиддӣ медиҳанд. тавре ки аз паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ бармеояд, дар зарфи 30 соли истиқлоли давлатӣ бо мақсади беҳтар намудани солимии сокинони кишвар ва ба роҳ мондани фаъолияти самарабахши ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ усулҳои муосири ташхису табобат роҳандозӣ гардида, нерӯи зеҳнӣ ки маҳаки пешрафти соҳа ҳисобида мешавад, баланд бардошта шуда, инфраструктури муассисаҳои тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ таҳким ва тавсеа пайдо кард. аз ҷумла дар давоми 30 соли истиқлоли давлатӣ барои соҳаи тандурустӣ 187 000 нафар табиб ва кормандони миёнаи тиббӣ тайёр карда шудааст. дастгири мутахассисони ҷавон дар Тоҷикистон бениҳоят хуб аст. озмонҳои ташкил кардааст, метавонад ки ба мутахассис ҷавон шароити нав муҳайё кунад. баъд метавонад ки дар оянда дастгирӣ барои хондан дар кишварҳои хориҷа мисол бошад. яке аз намуди проектҳои лоиҳаи дурахшандагон мебошад ки бисёре аз табибони мо ҳам бисёр табибони дигар мисол муассисаҳо ҳам истифода бурда ба хориҷа рафта такмили ихтисос мегузаронанд ва баргашта мисол ба миллати худмон бо хизмати калом мерасонанд. ворид шудани дастгоҳҳои наву замонавӣ ва такмили ихтисос намудани мутахассисони тоҷик дар кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон бо дастгирии давлату ҳукумат имкон дод ки сатҳу сифати хизматрасонӣ сифатан беҳтар гардад ва муроҷиати шаҳрвандон ба кишварҳои хориҷӣ коҳиш дода шавад. тавре ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид мекунанд, имрӯза шароит аз тамоми устодон, донишмандон, донишҷӯёни риштаи илми тиб ва тандурустӣ тақозо менамояд ки барои омӯхтани бештари илм ва таҷрибаи соҳа ва тибби ҷаҳонӣ кӯшишу талош намуда барои ободӣ ва тансиятии халқ ва мардуми Тоҷикистон содиқона хидмат намоянд, зеро табибон ба сарнавишти инсонҳо ва тансиятии онҳо машғул ҳастанд. ҳамаи ин дастовардҳо бо шарофати соҳибистиқлолӣ ва амнияту собот ва бунёдгузори он пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. вазифаи ҳар як шаҳрванд аст ки ин арзишҳои қиматбаҳо, яъне истиқлол ва оромии ҷомеаро чун гавҳараки чашм ҳифз намоем ва дар таҳкими сулҳу собот ва истиқлоли ватан саҳми муносиб гузорем.